пешобро дурудароз қапидан чӣ зарар дорад? Дар кадом синну сол беҳтараш кӯдакро дасташро ҳалол кунем? Электромобилҳо ё мошинҳои барқӣ мегӯянд бениҳоят зарари калон дорад. Як бори дигар дуруст фаҳмонед. Мо дар муҳоҷират беҳамсар муддати тӯлонӣ мегардем. Ҳамин чӣ зарар дорад? Ассалому алайкум дӯстони азиз, доктор Умар Азизов ҳастам, ҷарроҳ, уролог ва андрологии клиникаи Евромед. Имрӯз тасмим гирифтем ки боз ба 10 саволи шумо ҷавоб гардонем. дӯстони азиз, оное ки моро пайгирӣ мекунанд медонанд ки тӯли як моҳ зиёдтар ман дар рухсатӣ қарор доштам, дар амрико будам ва дигар давлатҳо. Акнун баргаштем ва ба қабулу ҷарроҳиҳо аллакай шурӯъ кардаги ҳастем ва оное ки мехоҳанд назди мо биёянд, марҳамат ба рақамҳои клиника ки дар рӯи экран мебинед занг занед ва биёед. Биёед шурӯъ мекунем ба ҷавоб додан ба саволҳои шумо. Саволи якум мепурсад: доктор Умар, электромобилҳо ё мошинҳои барқӣ мегӯянд бениҳоят зарари калон дорад. Ин дуруст аст? Ман мошини барқӣ меронам ва худро он қадар хуб ҳис намекунам, яъне мардонагиам заиф аст. Хуб, дӯстони азиз, дар ин мавзӯъ ман аллакай навор карда будам ва дар Инстаграм низ мондам. Як навори кӯтоҳ буд, аз 600 000 нафар зиёд шахсон диданд, бисёр вокунишҳо ҳам шуд. Хоб бояд гуфт ки айни замон имрӯз 29 апрели соли 2024 аст, то ҳанӯз зарар доштани электромобилҳо ба мардон, умуман ба занҳо низ исбот шудагӣ нест. бале, албатта дӯстони аз, ҳар чизеро ки шумо агар нодуруст истифода кунед, ҳатто ҳамон хар бошад, асп бошад, ҳамонро агар шумо нодуруст истифода кунед, метавонед ки зарар бинед. Метавонед масалан дар асп шумо чапа нишинед, метавонед афтед ва баъдан ягон ҷои шумо шиканад ва шумо зарар бинед. ҳамин гуна низ дӯстони азиз бо электромобилҳо аст, яъне мошинҳои барқӣ. Агар шумо онро дуруст истифода кунед, ягон мушкиле намешавад ва ба мардонагии шумо зарар намерасонад. баъзеҳо дар комментарияҳо менависанд ки доктор Умар, ман рафиқам 2 сол мешавад электромобил меронад ва худро на он қадар хуб ҳис мекунад, мегӯяд ки мардонагиам заиф аст. вале дӯстони азиз, шумо дар як рӯз ё ин ки дар ҳаётатон 2-3 нафарро мебинед ки электромобил меронанд ва ҳамин гуна шикоят мекунанд. вале мо ҳар рӯз кори мо ҳамин аст, яъне беморони зиёд, ҳар рӯз аз 30 нафар зиёд ҳатто бемороне дорем ки бо ҳамин гуна шикоятҳо, яъне мегӯянд ки мардонагиам заиф аст ва мегӯяд ки простатӣ дорам, муроҷиат мекунанд. Яъне шумо 2-3 нафар мебинед, мо ҳар рӯз 30 нафар бо ин шикоятҳо мебинем, вале то ҳанӯз алоқамандии он исбот шудагӣ нест. Яъне таксӣ рондан худаш, новобаста аз оне ки электромобил меронед ё ки мошини оддӣ бошад, худаш риски ба бемории простатит, яъне застоини простатит гирифтор шуданро зиёдтар мекунад. Яъне ин яке аз ихтисосҳое ҳастанд ки зиёдтар ба ин гуна бемориҳо гирифтор мешаванд. Ба хотире ки зиёдтар вақти шумо дар як ҳолат мешинед, узвҳои дохилии шумо ва худи шумо метавонед узвҳои коси хурдро бо фишор, яъне зер кунед вақте дар як ҳолат мешинед ва дар ин ҳолат албатта ки гардиши хун дар худи простата вайрон мешавад ва шумо ба простатити музмин гирифтор мешавад ва вақте аллакай дарддон низ шурӯъ шаванд, метавонад ки мардонагии шумо заиф шавад. барои ҳамин дӯстони азиз, новобаста аз оне ки таксӣ электромобил меронад ё ин ки не, ҳамин таксӣ худаш кори на он қадар хуб аст, дар назар дорам, агар оиди простатит суҳбат кунем. дӯстони азиз, ман якчанд ссилкаҳо мегузорам дар зери ҳамин навор. метавонед дароед, тамошо кунед, хонед ва оиди зарар надоштани электромобилҳо чандин мақолаҳо аст. бале, баъзе мақолаҳое ки ширкатҳои нафтбарор менависанд барои он ки нафт албатта савдоаш камтар мешавад дар оянда, онҳо албатта гӯем ба қавле статьяҳое ҳастанд ки мақолаҳое ҳастанд ки як спонсоре доранд, вале ба ҳар ҳол аз нигоҳи илм то ҳанӯз исбот шудагӣ нест, агар дар сурате ки шумо дуруст онро истифода кунед. онҳое ки моро пайгирӣ мекунанд аз аввал медонанд ки принсипи кории мо ҳамин аст ки мо ягон чизро реклама намекунем ва барои ҳамин электромобилро, яъне мо хуб гуфта истодаем, инам реклама нест. дӯстони азиз, беташвиш метавонед истифода кунед. дар давлатҳои пешрафта, оное ки менависанд ки дар давлатҳои пешрафта ин чизо нест, не дӯстони азиз, ман дар бисёр давлатҳо будам, дар амрико, аврупо, дар ҳама давлатҳо албатта ино истифода мешаванд. дар Норвегия 97% аллакай электромобилҳо, яъне мардуми онҷо 97%аш электромобил дорад. онҳо яке аз давлатҳои пешрафтатарин ҳастанд. дар Хитой бисёриҳо, онҳо Хитой рафтахӣ нестанд, мегӯянд ки дар Хитой истифода намешавад. Не, дӯстони аз, дар Хитой пур электромобилҳо ҳастанд. дар Амрико бениҳоят зиёд аст. ман дар шабакаи Инстаграми худ аллакай навор монда будам дар ин мавзӯъ ва фаҳмода будам ки мана дар Амрико бениҳоят зиёд аст электромобилҳо, ягон мушкил нест.
اونا دوستان از دولت‌ها هستن که این چیزا رو استحصال میکنن ولی اگه اون گپ نمیگن ما خودمون متاسفانه این چیزا رو استحصال نمیکنیم ولی یعنی مبارزه بردن ضد این چیزا در ما زیادتر نمیشد. من نمیدونم برای چی. امیدوارم که در آینده در مورد این چیزها یعنی باید که تیار شوند. الکترومبیل ها در نقشه ها هستند و متاسفانه نرخ بینیاد گران دارد، برای همین زوری هر نفر نمیرسد. برای همین دوستان از الکترومبیل ها میتونید درست استفاده کنید، یگان مشکلی نمیشد، نه با بینسلی میورد، نوبسته از اون که شما در بالای گویم که باتری میشینید، باتری اون ضرر ندارد دوستان عزیز. از اون چیزای ضررناکترین در خانه شما بینیاد زیاد است و نه با گوموسکسوالیسم میورد. با این چیزا نمیورد دوستان عزیز. اینا فاکتورهای خود را دارن، یعنی دیگر سبب ها دارن، چی ضعیف شوی مردانگی، چی گوموسکسوالیسم، چی بینسلی باشد، اینا سبب هایش دیگر هستند. اون بیماران از ما میویند و ما با این بیماران کار میکنیم و میفهمیم که با کدام سبب با همین بیماری ها گرفتار شده هستند. بمانید درست استفاده کنید. میگذاریم به سوال دوم. پیشاب را مدتی دراز میقپم چون که امکانیتی پیشاب کنی ندارم، در کار هستم. این میتواند چی ضرر دارد و چند ساعت پس باید پیشاب کنی روم؟ خب دوستان عزیز، یکم به سوال دوم جواب دهیم. چند ساعت پس رفتن این وابسته از خود شما است، یعنی وقتی شما رو پیشاب میگیرد حتما رفته پیشاب کنید. داشتن پیشاب مدتی طولانی میتواند یک چند ضررها داشته باشد. یکم میتواند که اینفکسیا پیدا شود. وقتی شما مدت طولانی پیشاب خود را میدارید، این بنیاد شرایط خوب برای میکروب ها میشوند، برای باکتری ها، و در آنجا آنها زیادتر میشوند و شما با بیماری ها مثل سیستیت یا اینکه پراستاتیت و دیگر بیماری گرفتار میشوید. دوم میتواند تونوسی پیشابدان شما ویران شود و وقتی آینده شما پیشاب میکنید شما میتونید پورا درست پیشاب نکنید، یعنی پیشاب شما میموند. سوم، پیشاب را مدت طولانی داشتن میتواند سبب پیدایش سنگ شود در خودی پیشابدان. چهارم، میتواند که به گرده ضرر رساند، یعنی وقتی شما پیشاب را مدت طولانی میقپید میتواند یکمش که همون اینفکسیایی که بودن به طرف گرده حرکت کنند و دویمش این که میتواند فشار در خود گرده بلند شود و گرده نیز ضرر بیند. برای همین هر وقت شما خواهش دارید، یعنی به شما همین خواهش پیدا میشد که شما باید پیشاب کنید، حتما باید رفته پیشاب کنید. این به نهایت مهم است. دکتر 8 سال میشود که عائله‌دار هستم. در این 8 سال همسرم 6 مرتبه حامله‌دار شد لیکن یگان مرتبه تولد نکرد. همه کودک‌ها در بطن همسرم یک چند هفته‌ای نمیشوند و میافتند. همه من رو گناهکار میکنند که تو ویروس داشته، حتی دکتران، و میگن که تو بیراهگی کرده ای. لیکن من در حیاتم علاقه جنسی با بیگانه ها نکردم. چیکار باید کرد؟ خب دوستان از زیادتر وقتی زن در این 8 سال 6 مرتبه ویران میکند، یعنی در هفته های اولی بارداری، حامله داری، این بسیارتر مشکلی در خود زن است. البته در این حالت بنیاد کاری نخوب است تنها یک نفر را گناهکار کردن، ولی در بسیار حالات مشکلی در خود زن است اگر شما بیراهگردی نکنید. ولی حالت‌هایی هستند که از مرد نیز وابستگی کلان دارند، یعنی صفتی اسپرماتوزوئیدها بین رولی کلان رو بازی میکنند. بعضی بیماری‌ها هستند که مثل نمیدونم واریکوسل دیگر بیماری‌هایی که میتواند با دنکا فرگمنتاسیا بیاورد، یعنی همون صفتی خودی اسپرماتوزوئیدها ویران میشود و میتواند که با این چیز آورده رساند، یعنی زن کودک ویران کند. ولی از اینفکسیا ها گیریم، برای اینفکسیا ها بین زیاد هستند. اینفکسیا هایی هستند که شما اگر علاقه جنسی کرده باشید با بیگانه ها میتونید که با همسر خود گذرانید، مثل خلامیدیا، اوروپلازما تا هنوز اثبات شدگی نیست، ولی خلامیدیا، گنوریا، اینا میتونن که با این مشکلی ها آورده رسونند. ولی بسیارتر اهمیت دادن بیمارانی که با این شکایت ها نزد ما میآیند، در بسیار جایها آنها رو با داشتن ویروس ها گناهکار میکنن. میگن که شما ویروس گرپس دارید، سیستمیگالا ویروس دارید، برای همین همسر شما کودک ویران کرده است. آید این ویروس ها میخوام با سمشوار رسونم که اگر سیستمیگالا ویروس رو گیریم قریب همه دارد این بیماری رو، این ویروس ها. این ویروس تا هنوز تحقیقات رفته است، یعنی اثبات شدگی نیست که با این چیز تاثیر خود رو رساند، یعنی با داشتن کودک در بطن یعنی مادر. ولی گرپس یکم تیپ، دوم تیپ، مخصوصا دوم تیپ میتواند که سببی ویران کردن کودک شود، ولی این را آنالیز میتواند سپارید، این یک مشکلی نیست. گرپس میتواند که از شوهر به همسر گذرد یا اینکه همون زن خودش میتواند داشته باشد. از بین دو تیپی که است، گرپس یکم و دوم تیپی که بسیارتر در آدمان دیده میشوند، از همه خطرناکترینش این گرپس تیپ دوم است، نوع دوم.
ин бисёртар герпеси гениталӣ аст, яъне дар узвҳои таносул мебарояд ва метавонад ки ҳангоми алоқаи ҷинсӣ кардан шумо метавонед ба ҳамсари худ гузаронед. вале шумо низ бояд ин вирусро аз ягон ҷо қабида бошед ва дар шумо бояд аломатҳо дида шаванд. на ҳама вақт дида мешавад аломатҳо, вале дар бисёр ҳолатҳо дида мешаванд. герпеси якум дар 63% аҳолии рӯи дунё дида мешавад. герпеси дуюм, ки бениҳоят хатарнок аст, метавонад дар 13% аҳолии дунё дида шавад. барои ҳамин ҳангоми назди духтур рафтан ҳамин вирусҳое ки бисёртар сабаби вайрон кардани кӯдак мешаванд, ҳаминро супоред, бинед, агар мушкилӣ бошад тавбат кунед, ягон мушкил нест, ин метавонад ки бартараф шавад. саволи дигар менависад ки доктор Умар, мо дар муҳоҷират муддати тӯлонӣ бе ҳамсар зиндагӣ мекунем, мегӯянд ин чиз ба мард зарари калон дорад ва сперматозоидҳо ҳамааш мемуранду оянда дигар кӯдакдор намешавем. оё ин дуруст аст? Чанд вақт ба мард безан гаштан аз нигоҳи тиб мумкин аст? хуб, агар шумо муддати тӯлонӣ алоқа накунед, ду ҳолат метавонад дар шумо рух диҳад. якум начинаи полюция, яъне шаб метавонед ки инзолӣ шавед, яъне ҳамун сперматозоидҳо хориҷ шаванд ва ягон мушкилӣ намешавад. вале агар ки ин чиз рух надиҳад, метавонад ки ҳамун сперматозоидҳое ки дар придатка ҷамъ мешавад ва дигар қисмҳо, ино албатта худашон метавонанд пир шаванд ва яъне ки вайрон шаванду бифафтанд ва албатта ки реабсорбсия мешавад. он маҳсулотое ки аз худ хориҷ мешаванд боз ба хун ҷабида мешаванд ва ино баъдан боз истифода мешаванд. ягон мушкил нест, яъне ки беҳамсар гаштан муддати тӯлонӣ наметавонад сперматозоидҳои шуморо умуман гум кунад, не дӯстони азиз, бале албатта як муддат сперматозоидҳои шумо камтар мешаванд, сифаташ пасттар мешавад, вале боз барқарор мешавад, ягон мушкил нест. вале аз нигоҳи тиб вақте шумо муддати тӯлонӣ беҳамсар мегардед, ин метавонад шуморо ба бемории простатити музмин гирифтор кунад, яъне бисёртар застоини простатит. барои ҳамин дар тиб бисёртар маслиҳат медиҳанд ки агар шароит бошад, имконият бошад, шумо бояд ҳатто як ҳафта беҳамсари худ нагардед, яъне дар як ҳафта 2-3 маротиба бояд алоқаи ҷинсӣ кунед. вале агар ки ин хел шароитҳо набошад, зиёд аз 3 то 6 моҳ, аз ин зиёд ба шумо тавсия намедиҳам дӯстони азиз, бениҳоят зарари калон дорад. мегузарем ба саволи дигар. менависад ки доктор Умар, дар назарам чунин метобад ки узви мардонагиам шикастагӣ аст ва ҳангоми хестан каҷ мешавад. ин чӣ бошад? хуб, шикастани худи мардонагӣ ин бениҳоят ҳолати нохуб аст, ин экстренный случай аст, яъне шумо бояд фаврӣ ба духтур равед. ман боварӣ комил дорам ки дар шумо перелом нест, яъне шикастани узви мардонагӣ дида намешавад. ва агар синни соли шумо калонтар бошад, шояд дар ин ҷо навистагӣ нест шумо чанд сола ҳастед, дар бисёр ҳолатҳо метавонад ин бемории пейронӣ бошад, яъне як бляшки осиб мешавад, фиброзни бляшки дар худи мардонагӣ ва мардонагиро як тараф каҷ мекунад ва онро шумо метавонед худатон яъне қапед ва фаҳмед, ва ё ин ки ба духтури уролог, андролог ҳатман муроҷиат кунед ва оно аз пеш бубинанд ва ба шумо ташхис гузоранд. ин чиз бениҳоят муҳим аст. вале шикастани худи мардонагӣ, дӯстони азиз, гуфтам ҳолати бениҳоят нохуб аст, ин экстренный случай аст ва агар дар шумо худо нишон надиҳад ин чиз дида мешуд, ҳоло шумо нишаста комментария наменависед, шумо аллакай дар беморхона будед, чунки дар ин ҳолатҳо албатта бояд ҷарроҳӣ карда шавад ва ин ҳолат бениҳоят ҳолати нохуб аст. яъне мардонагӣ варам мекунад, сиёҳ мешавад, яъне ки дарди бениҳоят нохуб дорад, бемор ҳатто метавонад дар ҳолатҳои шок афтад. дар ин ҳолатҳо албатта шумо бояд ба ёрии таҷрибӣ муроҷиат кунед ва шуморо ҳатман бояд ҷарроҳӣ кунанд. ман боварии комил дорам ки ин чиз дар шумо дида намешавад. саволи дигар менависад ки доктор Умар, ман метавонам барои спермограмма супоридан анализро дар хона гирифта биёрам? умуман кӯтоҳ қоидаҳои супоридани спермограммаро фаҳмонед. хуб, тавсияҳое ки созмони тандурустии умумии ҷаҳонӣ барои супоридани спермограмма медиҳад ино мебошанд. якум, шумо бояд ки аз 2 то 7 рӯз алоқаи ҷинсӣ накунед. албатта мастурбатсия низ ба ин чиз дохил мешавад ва инчунин шаб эҳтиломӣ шудан. аз ҳамон вақт шумо бояд аз 2 то 7 рӯз худро қапед. дар баъзе ҷойҳо аз 3 рӯз мегӯянд, вале созмони тандурустии умумии ҷаҳонӣ аз 2 то 7 рӯз мегӯяд. ва инчунин бояд шумо якчанд ҳафта бояд ки сигор накашед, машруботҳои спиртӣ истеъмол накунед ва наркотикӣ, маводҳои мухаддир истифода бояд накунед ва ман ба шумо тавсия медиҳам ки носро низ истифода накунед. ва бояд ҳатман шумо рӯзҳои охир бояд сауна рафтагӣ набошед ва гӯем ба қавле души гарми бад низ кардагӣ бояд набошед. ҳамон дороҳое ки шумо истеъмол мекунед, муваққатан онҳоро бояд ки қатъ кунед. вале
маслиҳат медиҳам, ки ҳатман бо духтури худ маслиҳат кунед ва баъдан дороҳоро қатъ кунед. Агар дороҳои ҳаётан муҳим бошанд, не албатта онҳоро бояд шумо қатъ накунед. хуб, оиди оне ки шумо аз хона гирифта меоред, ягон мушкил нест, метавонед биёред, агар ба шарте ки шумо бояд дар контейнери тоза, яъне стерилӣ гирифтагӣ бошед, якумаш. дуюмаш ин ки шумо бояд ки дар муддати 30 дақиқа ба клиника ҳозир шавед ва ҳамон баночкае ки ҳаст дар температураи бадани худ қабед. яъне бисёриҳо дар таги кашф медоранд ва ба клиника меоранд, ягон мушкил нест, метавонед биёред, агар қоидаҳои онро дуруст шумо иҷро кунед. саволи ҳафтум менависад ки доктор Умар, дасти кӯдакро дар чандсолагӣ ҳалол кунӣ хубтар аст, пас аз таваллуд мумкин аст ё ин ки не? хуб, дӯстон аз циркумсизияро дар назар дорам, аз нигоҳи тиб мо циркумсизия мегӯем. дар синни хурдсолӣ ҳар қадаре ки кӯдак хурд бошад, дар ҳамон синну сол кунед хубтар аст, ба хотире ки дар ин ҳолатҳо риски гирифтани инфексияҳо камтар аст ва кӯдак ки нав калон шуда истодааст, дардмандӣ ҳам камтар мешавад, яъне ки дардро камтар ҳис мекунад ва инчунин зудтар яъне барқарор мешавад, яъне ҳамон пӯсте ки шумо мегиред. ва ҳар қадаре ки синну сол рафтан гирад, мушкилиҳо зиёдтар шудан мегирад, барои ҳамин тавсия медиҳам ки барвақттар кунед, ҳамон қадар хубтар аст, вале бояд ки ҳамон шахсе ки ин протседураро мегузаронад, бояд гӯем ба қавле таҷрибаи хуб ва бой дошта бошад. саволи ҳаштум менависад ки доктор, аз кӯдакиам узви мардонаам каҷ аст, чӣ кор кунам? хуб, вобаста аст дараҷанокии каҷӣ аст, яъне чӣ қадар агар дараҷанокияш баланд бошад, каҷӣ зиёд бошад, метавонад дар оянда дар шумо мушкилиҳо дида шавад, мисли нороҳатӣ, дард ҳангоми алоқаи ҷинсӣ кардан ё ин ки ҳангоми эрекция. вале агар ягон мушкилӣ набошад, каҷӣ кам бошад, шумо ҳамсар дошта бошед, ягон дарду нороҳатӣ ягон чиз ҳис накунед, ягон мушкилӣ нест, метавонед ҷарроҳӣ накунед. ягона роҳ барои рост кардан дӯстони азиз, ин роҳи ҷарроҳӣ аст. саволи дигар менависад ки доктор Умар, бо ҳамсарам мегӯем ки эко кунем, лекин бисёриҳо мегӯянд ки вақти эко кардан сперматозоидҳои дигар нафарро мегиранд ва эко мекунанд. аз ин чиз метарсем, чӣ кор кунем, намедонем. хуб, дӯстони азиз, онҳое ки намедонанд эко чи аст, ин як бо таври сунъӣ бордор кардани зан аст, вале албатта дар бисёр ҳолатҳо аз сперматозоидҳои худи мард мегиранд ва метавонад ки сперматозоидҳо камтар бошанд ва ҷудо мекунанд ва гӯем ки ба таври сунъӣ бордор мекунанд. ягон мушкил нест, дӯстони азиз, вале ин миф аст, ин дуруст нест, хабари нодуруст аст ки мегӯянд ки аз дигар нафарро мегиранд. не, агар дар шумо сперматозоидҳо дида шаванд, яъне дар ҳамон эякулияти шумо аз худи шуморо мегиранд, вале агар аз дигар нафарро гирифта мешаванд, он клиника, яъне онҳое ки ин корҳоро мекунанд, ҳатман аз худи ҳамсар мепурсанд, яъне аз шумо суол мекунанд, имзои шуморо мегиранд ва баъдан мегузаронанд. саволи охирон менависад ки доктор Умар, мояҳо баландияшон аз якдигар фарқ мекунанд, ин ягон хатар надорад? аҳамият додам бениҳоят зиёд навистагӣ ҳастанд, мутаассифона ягон бор вақт нашуд ба ин саволи шумо ҷавоб гардонам. дар норма, дар ҳолати муқаррарӣ албатта мояҳо метавонанд баландияшон аз якдигар фарқ кунанд, физиологӣ, ин ягон мушкил нест. дӯстони азиз, ташвиш нашавед, агар ягон дард, нороҳатӣ, ягон чиз дида нашавад, ташвиш нашавед, ягон мушкил нест, ин ҳолати физиологӣ аст. хуб, дӯстони азиз, дар ин ҷо навори мо ба анҷом мерасад. агар саволҳо бошанд, ҳатман дар зери ҳамин навор нависед ва ҳатман наворро паҳн кунед ва лайк гузоред. худованд ҳеҷ гоҳ бемор нашавед. хайр.